дӯстони азиз, ҳамакнун тайёрӣ дидан барои супоридани имтиҳони патент боз ҳам осон шуд. шумо метавонед тариқи сомонаи examen.patent.ru барои супоридани имтиҳон омодагӣ бинед. дар Google ва ё Яндекс бо забони англисӣ examen-patent.ru нависта ба ин сомона ворид мешавед. инчунин ссилкаи ин сайтро дар описания ва комментария низ мегузорем. дар ин сайт 6 варианти саволҳои тестӣ барои супоридани имтиҳони патент гузошта шудаанд. бартарияти ин сайт дар он аст, ки ҳангоми нафаҳмидани саволҳо метавонед тугмаи ёрдамро пахш кунед ва дар он ҷо бо забонҳои тоҷикӣ ва ӯзбекӣ тарҷумаи савол ва ҷавоби дуруст навишта шудааст. шумо метавонед якчанд бор бо ёрии тугмаи ёрдам кор карда баъдан дар охир бе истифодаи ин тугма худро санҷед. дар охир пас аз кор кардани ҳамаи саволҳо тугмаи завершитро пахш карда ҷавобҳои дуруст ва нодурустро дидан мумкин аст. аз 20 савол ба чанд савол ҷавоби дуруст дода шудааст дар аввали саҳифа дидан мумкин. инчунин ҷавобҳои дуруст бо ранги сабз ва ҷавобҳои нодуруст бо ранги сурх нишон дода мешаванд. барои аз нав кор кардани саволҳои тестӣ тугмаи пройти заново пахш мекунем ва ба саҳифаи аввал бармегардем. дар ин сайт ҳар кас метавонад бе ёрии касе саволҳоро хонда тарҷумаашро фаҳмида барои супоридани имтиҳон омодагӣ бинад. аз ин сайт истифода баред ва ба ёру дӯстони худ фиристед. ассалому алайкум дӯстони азиз, дар навори имрӯза мо ба шумо саволҳои тестӣ барои гирифтани патентро дар соли 2025 пешкаш менамоем. саволҳои тестӣ барои патент аз 3 қисм иборатанд ва дар ин навор саволҳои қисми дуввум таърихи Русияро пешниҳод менамоем. 4 ноября в России празднуют. 4 ноябр дар Русия кадом идро ҷашн мегиранд? ҷавоби дуруст: Ден народного единства, рӯзи ваҳдати миллӣ. столица Российской Федерации, пойтахти Федерацияи Русия. ҷавоби дуруст: Москва. Великая Отечественная война закончилась. ҷанги бузурги ватанӣ ба охир расидааст. ҷавоби дуруст: дар соли 1945. Содружество независимых государств СНГ было образовано после. созмони иттиҳоди давлатҳои мустақил ИДМ ташкил карда шудааст. ҷавоби дуруст: распада СССР 1991 году, пас аз барҳам хӯрдани СССР дар соли 1991. Укажите флаг Российской Федерации. парчами Федерацияи Русияро нишон диҳед. ҷавоби дуруст: варианти якум. 7 января в России празднуют. 7 январ дар Русия кадом ид ҷашн гирифта мешавад? ҷавоби дуруст: Рождество Христово, мавлуди Исои Масеҳ. В Российской Федерации находится город. кадоме аз ин шаҳрҳо дар Русия ҷойгир аст? ҷавоби дуруст: Владивосток. Союзником СССР в годы Великой Отечественной войны была. дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ кадом давлат иттифоқчии СССР буд, яъне кӯмак карда буд? ҷавоби дуруст: Великобритания, Британияи Кабир. Прославленный полководец Великой Отечественной войны. фармондоҳи машҳури солҳои ҷанги бузурги ватанӣ кӣ буд? ҷавоби дуруст: Жуков. Укажите флаг Российской Федерации. парчами Федерацияи Русияро нишон диҳед. ҷавоби дуруст: варианти 2. 23 февраля в России празднуют. 27 феврал дар Русия кадом ид ҷашн гирифта мешавад? ҷавоби дуруст: Ден защитника Отечества, рӯзи ҳимоятгарони ватан. Какой город Российской Федерации называют второй столицей России? кадом шаҳр дуввумин пойтахт, яъне дуввумин шаҳри калонтарини Русия ба ҳисоб меравад? ҷавоби дуруст: Санкт-Петербург.
Противником России в Отечественной войне 1812 года была. соли 1812 Русия бо кадом давлат ҷанг кардааст? ҷавоби дуруст Франсия. Содружество независимых государств СНГ была создана. Иттиҳоди давлатҳои мустақил кай таъсис ёфт? ҷавоби дуруст дар соли 1991. Укажите флаг Российской Федерации. Парчами Федерацияи Русияро нишон диҳед. ҷавоби дуруст варианти 2. Ден Победы в России отмечают. Рӯзи ғалаба дар Русия кай ҷашн гирифта мешавад? ҷавоби дуруст 9 май. Какой из этих городов находится в России? Кадоме аз ин шаҳрҳо дар Русия ҷойгир аст? ҷавоби дуруст Новосибирск. Русской армией в ходе Отечественной войны 1812 года командовал. Дар ҷанги соли 1812 фармондеҳи артиши Русия кӣ буд? ҷавоби дуруст Кутузов. В создании Содружества независимых государств СНГ участвовал. Дар ташкилёбии Иттиҳоди давлатҳои мустақил кӣ иштирок кардааст? ҷавоби дуруст Борис Ельсин. Укажите герб Российской Федерации. Нишони давлатии Федерацияи Русияро нишон диҳед. ҷавоби дуруст варианти 1. Ден России в России отмечают. Рӯзи Русия кай ҷашн гирифта мешавад? ҷавоби дуруст 12 июн. В России находится город. Кадоме аз ин шаҳрҳо дар Русия ҷойгир аст? ҷавоби дуруст Самара. В 1945 году, соли 1945, артиши шӯравӣ пойтахти Германия шаҳри Берлинро ишғол кард ва дар ҷанги бузурги ватанӣ пирӯз шуд. ҷавоби дуруст советские войска взяли Берлин. Артиши шӯравӣ Берлинро ишғол кард. В 1961 году совершил полет в космос. Дар соли 1961 ба Кайҳон парвоз кардааст? ҷавоби дуруст Гагарин. Укажите герб Российской Федерации. Нишони давлатии Федерацияи Русияро нишон диҳед. ҷавоби дуруст варианти 2. 12 июня в России отмечают. 12 июн дар Русия кадом идро ҷашн мегиранд? ҷавоби дуруст Ден России, рӯзи Россия. В России находится город. Кадоме аз ин шаҳрҳо дар Русия ҷойгир аст? ҷавоби дуруст Севастополь. Жуков это. Жуков кист? Жуков фармондеҳи машҳури солҳои ҷанги бузурги ватанӣ ба ҳисоб меравад. ҷавоби дуруст военачальник, роҳбари ҳарбӣ, фармондеҳ. Конституция России была принята. Конституцияи Русия кай қабул карда шудааст? ҷавоби дуруст дар соли 1993. Укажите флаг Российской Федерации. Парчами давлатии Федерацияи Русияро нишон диҳед. ҷавоби дуруст варианти 3.